Салом алайкум мардум то фақат ба пеш бардору лайкҳоро бизанем бардору 80 тайфунои гизала овардагим бардору бардори каду наша душанбе занг мезанем бардору алиш кадаинда аша душанбе алишида бардору ай пеш ми кадом мехарем бардору дастафка либоҷа тоҷикистон ашотимо бепулай бардору бисёри баъд занг мезанем бардоштан наметавонем бисёр вақт алишида ай пеш ми кадом мехарем дастафка либоҷа тоҷикистон бепулай ватсапда ҷавоб намегирем номеремон 07 89 18 24 соат занг мезанем бардору ватсап донасем ватсапда ҷавоб намегирем дар панаи худо бошед бидорин 80 тайфунои зузу гирифтагим айфони бақват алиши ҳамеша шумо телефони истифодашудагӣ биёрен болоштумтен телефонаи хеле пачка бардору алишида ай пеш бин шумо телефон биёрен болоштумтен хеле ҳам мекунем бардору номеремон 07 89 18 бардори тикток шуморо чӣ гуфтанем дар ютуб телефон тиҷа ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанед дар ютуб телефон тиҷа ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанед ютуб дан бардору канал дорум тикток сум қатъия хеле бардор надора ютубда телефон тиҷа ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанед дар панои худо бошед.